салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародарон 19 мошинаи фурӯшӣ ва трактора скутерҳои фурӯшиянд аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонанд баҳри шумо омода кардагем. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо ядона лайк аз шумо беплай аму лайк бародарои азиз, аз шумо ҳам хоҳиш ядона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Мо баҳри шумо иншоалло беҳтарин наворҳо мекунем. Дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависе, мо кӯшиш мекунем баҳри шумо пайдо кунему пешкаш кунем. Ва шумо гоҳи фурӯшӣ доред, мошини фурӯшӣ доред, хонаи фурӯшӣ доред, чизе доред, ин рақамҳои ман дар рӯи экран бародарои азиз, дар WhatsApp фақат дар WhatsApp роӣ кунед, иншоалло мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. Видеоро то охир тамошо кунед, падилитсара фаромӯш накунед. Якум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz S-Class соли баромадаш 2007 солаи сӯзишворӣ бензини холия бародару кузов седан, объем мотор 3.5 3.5, коробка передачи автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад бародаро. 4 баллонаш пачка 100%, нархша 148,000 сомонӣ мега ки бо савдо кардан мешавад. Дар заднишам камера ҳаст бародаро. Ҳама чизаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 148,000 сомонӣ нархаш. касоне ки харидоре, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Дуюм мошини фурӯшӣ. BMW 7 бародаро соли баромадаш 2020 солаи сӯзишворӣ дизелай, кузоваш бародаро седанай, объем мотор 3, коробка передачи автоматай, ба ягон чи алиш намешавад мега соҳиби мошин. нархи мошин 865,000 сомонияе ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. беҳад мошини базебай, хайпилшам баланди созая, неки мошин беҳтаринай. касоне ки харидоре, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мега ба ягон чи алиш намешавад, фақат мошин фурӯхта мешавад. ина бародаро 865,000 сомония. ягон мошин ягон камбудӣ мега надорад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. Сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi соли баромадаш 1996 солаи сӯзишворӣ бензин газай, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. хайна мошина хитон бинед дар рӯи экран, ами чизе аст инмияй бародаро. нархаш 14,000 сомоние ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 14,000 сомониш мега. хаймо Nexi охи ҳай кардан мешавад, ами ина чизоша хитон бинед. касоне ки харидоре, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед бародар. 14,000 сомониш мега. Чорум мошини фурӯшӣ. Opel Combo соли баромадаш 2012 солаи сӯзишворӣ дизел, кузоваш бародаро фургонай, объем моториш 1.3, коробка передачи механикай. мошин вагони мошинаи бародаро, ягон камбудӣ надорад. расходаш 100 километрда 5 литр мехӯрад бародаро. мошин хуба, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 90,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро мошина хитон бинед, ягон камбудӣ мега надорад. хай нави мошина хитон бинед. ина нархаш 90,000 сомоние. касоне ки харидоре бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ина бародаро номрои телефонаш 3419, марҳамат занг занед. 90,000 сомонӣ. Панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz соли баромадаш 2001 солаи сӯзишворӣ бензини холия, кузов хачибек, объем мотор 1.1, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб мебошад мега, ягон камбудӣ надорад. техпаспорташ то октябрай. мошин ҳамаш 100%, харидори аниқ боша бо мақсад савдо мешава мега. нархаш 28,000 сомония. мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. касоне ки харидори бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz V201 соли баромадаш 1993 соли сӯзишворӣ бензин, кузов седан, объем мотор 2.3, севд бародаро бахшиш, объем мотор 3.2, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега. кондитсионераш ба фикри ма кор намекунад ки мега
4-5 ҳазор сомон мақсад боз арзон мешавад. нархша 63 000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. 63 000 сомониш мега мошина. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 3 бародаро соли баромадаш 2013 солаи сӯзишворӣ бензин, кузов седан, объем мотор 2.5, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. алишан мешавад ба Lexus. хай занг занед бо бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нархша 128 000 сомонӣ мега ки бо савдо кардан мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки бародаро харидори марҳамат ё алиш кардан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби Toyota Camry дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ. BMW 5 бародаро соли баромадаш 1997 солаи сӯзишворӣ бензинай, кузов седан, объем мотор 2.5, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка зурай мега, аккумулятор айхчай, нав кондитсионерш кардагиай бародаро, кондитсионерша нав рост кардагиай, пакет мултирул дорад. нархша 27 000 сомонӣ мега ки бо савдо кардан мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нархаш 27 000 сомонӣ бародаро. нуҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico соли баромадаш 1996 сол сӯзишворӣ бензин, газай бародаро, кузов седанай, объем мотор 1, коробка передачи механикай бародаро. мошин дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад. 100% ягон камбудӣ надорад. нархша 17 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. 17 000 сомонӣ бародаро, пашти бепул. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо, мошини камасрафай. рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо 36 занг занед, бо савдо мешавад. даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra соли баромадаш 2001 солаи сӯзишворӣ газ, бензина бародаро, кузов хачибек, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. техпаспорт дорад бародаро. гази евро 4 задагиай. ягон камбудӣ мега надорад. нархша 45 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори ё нашод мошин маълумот гирифтан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед бародарои азиз. ёздаҳум мошини фурӯшӣ. Chevrolet бародаро соли баромадаш 2012 солаи сӯзишворӣ бензинай, объем мотор 2.4, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ба Opel ба имтиёзи чизорам алиш карда мешавад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега. хай бо савдо мешавад. мақсад бародаро 148 000 сомониш мега. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидори ё нашод алиш кардан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед бародаро. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ. Honda Elantra соли баромадаш 2015 солаи сӯзишворӣ бензин, газай, кузов седан, объем мотор 1.8, коробка передачи автоматай бародаро ки мошин дар 11 такси 11 бо кор мекунад. ҳама чизш 100%. ҳами ягон камбудӣ мега надорад. нархаш 108 000 сомониш мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ина бародаро, мегирӣ фақат такси мезанӣ. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, дигар чизошам бародар худаш мефаҳмонад. сездаҳум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira соли баромадаш 2006 солаи бародаро, сӯзишворӣ бензини холиай. ягон чи дигар каги нест. кузов караванай, объем моториш DVD, коробка передачи автоматай. мошин хубай мега, ягон камбудӣ надорад. хай моро ҳами чизора мегам бародаро. мошин хубай, нахтон бинед, рангшани ҳама чизш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи 65 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. чордаҳум мошини фурӯшӣ.
скутер бародаро соли баромадаш 2006 солаи вагониай срочна мега фурӯхта мешавад. ягон камбудӣ надорад мега. Мошин скутер қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. Нарша 5550 сомон мега. Касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо 4949 занг занед бо савдо мешавад 5500. 15 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz S-Class соли баромадаш 2019 солаи бародару сӯзишворӣ бензинай кузов седан объём мотор 4 бародару коробка передачи автоматай. Мошин беҳад мошини фасонай бародаро. Ина хитон бинед, нашод фасонӣ, нашод базебӣ, зурай мотораш 4 камакак бензини бисёр мехӯрад. Чӣ ҷои дурӯғ. Нархша 618 000 сомонӣ мега. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ина бародаро беҳтарин мошин. Касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ина салони мошин бародаро беҳтарин мошинай, беҳад мошини фасонай. ина марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо 4444 занг занед. 16 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 соли баромадаш 1984 солаи сӯзишворӣ бензин газай кузов седанай объём мотор 1.6 коробка передачи механикай. Худаш бародаро нависагаа ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, харидори аниқ бошад, занг занед бо савдо мешавад. нархша 8000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки бародарои азиз харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо ина газаш, занг занед бо савдо мешавад 8000 сомонӣ. 17 мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti соли баромадаш 2006 солаи сӯзишворӣ бензин газай бародару кузов седанай объём мотор 1.6 коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб мега қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, рангаш сафедай. нархша 41000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Lacetti беҳад хуба. ина хитон бинед мошина бародаро, хай дига чизоша, дига маълумотош нашуд, документи нашуд, дига чизо. ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо 3888 бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. беҳад мошинча хуба мега, ягон камбудӣ надорад. трактор MTZ 952 бародаро беҳад трактори хубай, қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. 24 соат мега алоқа кунед, бо гап мезанем. имо WhatsApp дорад. нархша 215000 сомонӣ мега. 4 балонаш навай бародаро, ягон камбудӣ надорад, ҷифкунак, плокунак, дига чизошам бисёр чизош ина дар рӯи экран нависагаа хитон бухонед бародаро, бисёр чиз дорад. хай касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. ина алафдравакаю чизяй ишам ҳаст, ина қатишай. ина бародаро, ина бо намедонам иш чияй, рости гап. бисёр чиз дора мега. 215000 сомониш мега. касоне ки харидори ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо 5155 занг занед, савдо бо мешава. скутер соли баромадаш 2020 солаи бародаро сӯзишворӣ бензинай, нархша 5000 сомонӣ мега. скутер қарор дорад дар шаҳри Душанбе. айрасия овардагиай мега. ҳамаш ягон камбудӣ, ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад, беправа ҳай мекунӣ мега. сайсаниш навай. нархша 5000 сомонӣ мега. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳам скутер дастрас кунед. скутер айрасия овардагиай, километраш навай, ягон камбудӣ надорад. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон.